мо бо ифтихор бо як самимият гуфта метавонем ки тири Муҳаммад Иқболи Садриддин хом аст ва ҳеҷ вақт он фарзанде ки ба падару модари худ ба миллати худ ба модари худ хиёнат кардааст ҳеҷ вақт ба мақсадаш намерасад. манзилҳои истиқоматие ки Муҳаммад Иқболи Садриддин ва боз якчанд нафарон доранд, мутаассифона он ношукрбандаҳо аз тамоми имкониятҳо истифода бурданд, бо роҳи мардумфиребӣ, мардумозорӣ хуни рехта ба даст овардааст ва соҳиби он дороиҳо гаштанд. имрӯз бояд ба ҳамон мардуми маҳал хизмат намоянд, бигузор ба як бунгоҳи тиббие мубаддал гардонда шавад ки мардум аз он самаранок истифода намоянд.